аскар тоҷибоев, сафири қазоқистон дар тоҷикистон, рӯзи гузашта дар маросими ироаи расмии кумаки инсондӯстонаи остона ба Душанбе ширкат кард. бино ба иттилои сафорати қазоқистон дар ҷумҳурии тоҷикистон, бо тасмимоти ҳукумати ин кишвар ба тоҷикистон 5000 тонна орд, ҳамчун кумаки инсондӯстона ба Душанбе мунтақил шуд. тоҷибоев муҷаввизи колоҳоро ба соҳибҷон зиёдуллоев, муовини мудири оҷонси захоири моддии давлатии вобаста ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ироа дод. сафири қазоқ таъкид кард, ки қазоқистон ҳамасола ба тоҷикистон кумаки инсондӯстона ироа медиҳад. зиёдуллоев бо арзи сипос афзуд, ки тоҷикистон кумаки қазоқистонро баланд арзёбӣ мекунад. таъкиди сафири қазоқистон дар бораи кумаки ҳарсола ба тоҷикистон дар ҳолест, ки ин кумакҳо чанд соли охир аслан ба мардум нарасида дар бозорҳо фурӯхта мешаванд. корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ комилан мутмаинанд, ки ин кумак аслан ба ҳеҷ хонаводае нахоҳад расид. як корбар бо шӯхӣ навиштааст: ҳамаи ин кумакҳо ба қашшоқтарин хонаводаи кишвар, ба оилаи раисҷумҳур мерасанд. ҳангоми муолиҷаи беморони COVID-19 20 нафар табиби бемористони Истиқлоли шаҳри Душанбе ба ин вируси кушанда мубтало шуда бистарӣ шудаанд. гуфта мешавад, табибон ба сабаби норасоии либосҳои тиббии муҳофизатӣ ва ниқоби тиббӣ гирифтори коронавирус шудаанд. дар ин бора радиои озодӣ хабар дода навишт, чанде аз кормандони бемористонҳои Истиқлол ва қарияи боло дар шаҳри Душанбе, ки айни замон бузургтарин марказҳои муолиҷаи беморон дар Тоҷикистон ҳастанд, аз камбуди либосу васоили муҳофизатӣ, хусусан камбуди респираторҳо ё ниқобҳои махсус барои ҷилавгирӣ аз сирояти вирус шикоят карданд. баъзе аз табибон бо шарти махфӣ нигаҳ доштани номашон гуфтаанд, ки азбаски муолиҷа вазифа ва қарзашон аст, ҷони худро дар хатар мегузоранд. муҳофизати табибон ҳоло сифр аст, хусусан респиратор намерасад. табибон бе либосу ниқобҳои муҳофизатӣ назди беморон мераванд. табибон низ беморхобанд. табиби тоҷик аз бурдани номи табибону маъмурони тиббии бемор худдорӣ кардааст. ин аҳволи табибон дар ҳолест, ки вазорати тандурустӣ мегӯяд, ҳаракат дорад, ки табибонро бо васоили зарурии муҳофизат аз вирус таъмин кунад. ҳукумати кишвар муддати 2 моҳ аст, ки омодагии пурраи худ барои пешгирии сирояти коронавирусро эълон медорад. ин ҳам дар ҳолест, ки созмонҳои байналмилалӣ, кишварҳои дӯст, намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, хайрхоҳони кишвар доруғор ва либосу васоили муҳофизатии зиёд кӯмак карданд. вале касе намедонад, ки ин ҳама кӯмакҳо куҷо мераванд. табибон аз хайрхоҳон дархост карданд, ки агар либосу лавозимоти муҳофизатӣ оварданӣ бошанд, рост ба дасти табибон расонанд. агар ба дасти маъмурият диҳанд, ба табибон намерасад. сафорати ҷумҳурии ӯзбекистон дар Русия тасмим гирифтааст ба муҳоҷирони ӯзбекистоние, ки дар Русия қарор доранд, сар аз 14 май кӯмаки молӣ мерасонад. дар ин бора дафтари матбуотии вазорати корҳои хориҷии ӯзбекистон хабар дода гуфт, ки кӯмаки якдафаинаи молӣ тавассути сафорат ва консулгарии ӯзбекистон дар шаҳри Москав расонида мешавад. ин кӯмакҳо на аз буҷаи давлатии ҷумҳурии ӯзбекистон, балки аз суратҳисоби хайрияи сафорат пардохт мешаванд. афроди маъюб, заноне ки кӯдакони то 2 сола дар тарбият доранд ва ё ҳомила ҳастанд, касоне ки мубталои COVID-19 шудаанд, донишҷӯёне ки дар донишгоҳҳои Русия таҳсил мекунанд, ҳаққи дарёфти ин кӯмакро доранд. барои дарёфти кӯмак бояд тавассути сомонаи меҳр дархост фиристод. сомонаи мазкур аз сӯи сафорати ӯзбекистон дар Русия таъсис шудааст. гуфта мешавад, аллакай ба муҳоҷирони ӯзбекистонӣ додани бастаҳои хайриявӣ аз дирӯз оғоз шудааст. ин ҳам дар ҳолест, ки ба муҳоҷирони кории тоҷик бештар фаъолону тоҷирони тоҷикистонии муқими Русия ва созмонҳои ҳуқуқӣ кӯмак карда истодаанд. сафорати тоҷикистон дар Русия то ба ҳол дар кӯмак ба муҳоҷирон ибтикори чашмрасе рӯи даст нагирифтааст. илова бар ин, корбарони паём аз Русия хабар доданд, ки қисме аз пулҳои интиқолдодаашон ба кишварро масъулини бонк ҳамчун хайрия барои пешгирии паҳншавии вируси короно боздоштаанд. дар ҳама кишварҳо ҳукумат ба мардум аз худ ғамхорӣ нишон дода, кӯмакпулӣ ва ғизо тақсим карда истоданд. дар Тоҷикистон ҳукумат ҳатто аз фарошон барои пешгирии вируси короно пул ҷамъ мекунад.
федератсияи русия дар раванди додани шаҳрвандӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ сабукии дигареро ҷорӣ карданист. русия ба шаҳрвандони хориҷие ки аз кишвар манзил мехаранд ВНЖ ё иҷозатномаи истиқоматӣ доданист. дар ин бора рӯзномаи «Известия» гузориш медиҳад. интизор меравад ки ин тартиботи нав аз соли оянда амалӣ шавад. ба гуфтаи масъулини русия ин иқдом боиси ҷалби бештари сармоя ба кишвар мешавад. бино ба иттилои манбаъ, лоиҳаи қонуни махсусро вазорати иқтисодии русия омода кардааст. мувофиқи он ба қонун дар бораи мавқеи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ иловаҳо пешниҳод гардидааст. ба қавли масъули вазорат, ин иқдом дар ҷалби сармояи хориҷӣ ба кишвар муҳим аст. ҷузъиёти ин пешниҳод феълан баррасӣ мешаванд. муаллифони лоиҳа бояд ҳангоми пешниҳоди он ҳаҷми сармояи шаҳрванди хориҷиро ба назар бигиранд. дар ҳамин ҳол ин тартиботи нав метавонад аз соли оянда амалӣ шавад. аммо дар вазорати иқтисод таъкид карданд ки пас аз қабули қонуни мазкур талабот ба шаҳрвандии русия аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ зиёд намешавад. лекин дар навбати худ имконияти истиқомати доимиро сармоягузорони хориҷӣ аз даст нахоҳанд дод. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام نقطه نت.